ҳоҷи шава ино дар дилтон чӣ муроду мақсаде дорем ба ҳамаи муроду мақсадотон бурзон тано ҳамаи хушиҳои зиндагиро насиби шумо будад. як роҳи дигар барои мусофирон барои фарзанди азизи хушрӯи Пахтасеби. ҳамин то буда як рӯзи мобайн буда ки ма фаҳмо Пахтасеб хизман шавам. Пахтасеб як рӯз. Ано камисате качема кишувай. Шамси динҷон як тани саҳар як вақти хуш як ризи ғам бутеду соҳ ва саломат аз муҷо бихези биёем фарзандота таи нахушӣ ба ҳамаи муроду мақсадот бурасӣ ҳамаи хушиҳои зиндагиро худо насибу кидаро. Хонаи Худоро тагин мустаҷоб гардад. Ташаккури Худоро мекунам. Ҳар муъмини мусулмон дар ҷо ҷамъ омадан Хонаи Худоро бигзор зиёрат кунанд. Худо айзатир меҳр муҳаббатро ханда накунад. Омин. Дар амони Худо муборак шавад. Муборак шавад. Хайр. Нешимият чӣ? Анами Хайридин бой ман хай чӣ хизмат е дари кенҷагият бумурум анами кенҷагӣ. Кенҷагӣ зида? Ҳамин қагардон маки. Ҷое ки дар кум гардон. Хизмати Шамсам баҷуба хизмат пайзна баҷуба. Ин кенҷагӣ зура кенҷагӣ мардум ҳамия. Дар хизмати ҳамин қаки аначи духтари кенҷагӣ ман будам мегум ин қаи гаром не уча хапу. Ассалому алайкум. Муборак шавад. Як бои дигар барои Шамсиҷон барои аҳли хеш табор давом медиҳем ки ҳамин мардум ҳама ки мо меҳр муҳаббат автомобил. Худо нигоҳбон дига сози тинҷен аввақтон ҳастам. Хеле кори хуб кардем кенҷагиро гирифтем дар ҷое рафтем. Вай Худованд рӯзи шудоӣ. Я ҳама ҳамчи ба ризоги Худо бошад. Мо чӣ мегӯем, Худои мо чӣ мегӯяд. Бале, ризоги Худо будае ки ина рафтем омадем. Ҳар сол дигар Пахтасеби меравам. Иншолло агар робиз пайдо шавад, робиз Пахтасебро биям. Саломат, иншолло. Махтум бача, муло бача, шери ҳари бурай. Омин.